тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои телевизиони варзиш. Ин нашри навбатии барномаи Сирри Ногуфта аст ки дар доираи он мо бо чеҳраҳои намоён ва шинохтаи соҳаи варзиш мусоҳибаҳои ошкоро анҷом медиҳем. Ин дафъа мо даъват кардем ба барномаи худ асосгузори дастаи Равшани Зафаробод ки мутаассифона феълан фаъолият ва вуҷуд надорад, Хурсанмурод Ҷумаев. Хурсанмурод, хуш омадед ба барнома. Ташаккури зиёд ки даъвати моро қабул донистед. Хуб, аз рӯйдодҳои охирин шурӯъ мекунем. Барои чӣ дастаи Равшани Зафаробод ки ҳамагӣ 7 сол пеш таъсис дода шуд, имсол пош хурд ва пароканда гардид? Сабаби аввали пош хурдани дастаи Равшани Зафаробод ин аст ки мо бисёр меҳнат кардем, заҳмат кашидем, дастаро ташкил кардем. 2 сол дар лигаи дуюм минтақаи суғд бозӣ кардем. Соли дуюм ба лигаи якум баромадем. Дар лигаи дуюм ҳам соли аввал хуб бозӣ карда ҷои чорумро гирифтем. Баъд аз ӯ соли дуюм дар лигаи якум мо ҷои дуюмро ишғол намуда ба лигаи олӣ баромадем. тӯли ҳамин қадар фаъолияти даста ба мо аз ҳукумати ноҳия ягон хел кӯмак нарасонданд. варзишгоҳи марказии ноҳия дар ҳолати корчоям қарор набуд. мо дар ҳамун деҳа варзишгоҳро шибарзор намуда дар он ҷо меҳнат заҳмати зиёд кашида дар он ҷо бозӣ кардем баромадем ва ба мо ваъда карда буданд ки мо ба лигаи олӣ бароем, дар он ҷо варзишгоҳро таъмир мекунам, варзишгоҳи марказии ноҳияро. вақте баромадем ягон кас ягон хел чӣ накарда аз тарафи ҳукумати ноҳия. Агар хато накунам, варзишгоҳи марказии ноҳияи Зафаробод солҳои 70 бале сохта шуда буд ва то ҳол ягон маротиба таъмир нашудааст. На, бале, соли 70 шудааст, ягон бор таъмир шудагӣ нест. Хуб, имсол дастаи шумо ва хусусан шумо розигӣ додед ки дар лигаи якум бозӣ мекунед, аммо бо гузашти чанд давр бинобар омилҳои гуногун дар бозиҳои сафари дигар ширкат накардед ва бинобар ҳамин аз лигаи якум хориҷ шудед ва илова бар ин даста пош хурд. Чӣ шуд имсол? Сарпараст пайдо накардед? Дастгирӣ набуд барои даста? Имсол ҳам шурӯъ аз мавсими нав намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Алишер Урунов ва Сайфалӣ Шоқурбонов вохӯрӣ бо раис ноҳия гузаронда буданд ва раис ноҳия ваъда карда буд ки мо ҳамаҷониба дастгирӣ мекунем дастаро. Мо ба тайёрӣ дидем аз мавсими нави футбол дар лигаи якум 2 бозӣ гузарондем ва чанд маротиба ба назди раиси ноҳия рафтем, ё кӯмак мекунам гуфтам, ба ҳамин ягон хел дастгирӣ нашуд. рости гап мо ҳам роҳафтода шудем, аз ҳамин сабаб дигар вай накардем. Дигар таслим шудед? Бале. Шумо ки асосгузори даста ҳастед, заҳмати калон барои рушди даста кардед, тамоми 7 сол 6-7 сол шабонарӯз бо даста ҳамчун директори даста, ҳамчун бозигар, ҳамчун капитан, чӣ эҳсосот доред вақте ки гӯем ки ҳамун фарзанди шумо акнун аз байн рафт, аз футболи тоҷик нест шуд? рости ман аз даври ҷавониам орзу мекардам фақат ҳамн хел футболбоз шавам ва дастаи худро дошта бошам, даста ташкил карда. Масалан аз давраи ҷавониам ҳамин чизро орзу мекардам ва ман ба орзум расидам. вақте ки шумо меҳнат мекунед, заҳмат мекашед, мебинед ки аз ҷониби масалан дигар ва ё ягон хел дастгирӣ намешавад, одам бисёр роҳафтода мешавад. ҳамин сабаб камтар мо роҳафтода шудем ва имсол шурӯъ аз мавсими нав аз соли 2024 мо тасмим гирифтем ки аз лигаи дуюм боз аз нав дастаро ташкил карда. Яъне ки дигар бора Равшани Зафаробод эҳё мегардад? Бале.
ҳамун агар мо ба сарчашмаҳои таъсисёбии даста равем, аз куҷо идея пайдо шуд ки мо даста месозем ва ҳадафҳои мо ба Лигаи Олӣ баромаданд? Чун фаҳмидем ки шумо ҳамин гуна хоҳиш доштед, аммо кадом лаҳза фаҳмидед ки ана ҳамин вақт ва фурсат фаро расидааст? идеяи худам буд. чӣ хеле ки гуфтам, аз давраи ҷавониям мехостам ҳамин даста дошта бошам, худам бозӣ кунам, дар даста ҳам дастаи худро дошта бошам. аз ҳамин идеяи худам буд. дар соли аввали таъсис додани даста бо чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ гардидед? ҳаятро чӣ хел ҷамъ овардед? соли аввали даста дар лигаи дуюм мо бо ҳамун ҷавонон, бозигарои ҳамун маҳаллӣ бозӣ кардем. соли дуюм аз Ӯзбекистон 4 нафар легионер даъват кардем. дар лигаи дуюм фаъолият кардем ва машқу тамрин кардем. мураббии нағзро даъват карда оварда машқу тамрин кардем ва самараи худашро дод. ин мо ба лигаи якум баромадем. хоб, дар лигаи якум аллакай медонем ки рақобат мушкилтар аст. барои дар лигаи аввал рақобатпазир гардидан чӣ чораҳо андешида шуд? кадом бозингарон даъват шуданд ба даста? медонем ки Раҳматулло Фузайлов сармураббии дастаи Равшан буд. ҳамон вақт сарпарастон хубтар дастгирӣ мекарданд ки даста муваффақона баромад мекард, ё барои чӣ он вақт баромад беҳтар буд, ҳамаҷониба даста дастгирӣ меёфт, мушкилӣ надошт, аммо имсол ҳеҷ дастгирӣ пайдо накард? фикри ман ҳамин аст ки мо дар лигаи якум дар майдони худ бозӣ мекардем ва чун дар майдони худ бозӣ кардан ин як қувваи иловагӣ медиҳад ки футболбоз бозӣ хубтар нишон медиҳад дар назди мухлисон. вақте ки мо ба лигаи олӣ баромадем, лигаи олӣ албатта футбол аз лигаи якум хеле фарқи зиёд дорад. мо ҳамаи бозиҳомо гӯем дар сафар буд. бозии майдони хонагӣ надоштем. дар варзишгоҳи Спартаки Хуҷанд бозӣ кардем. дар варзишгоҳи Спартаки Хуҷанд бозӣ мекардем ва мухлисони ашадӣ мо ба ҳамин қадар мушкилот нигоҳ накарда, ба ҳамин қадар раи дур бо меомада таи 1000 нафар меомада моро дастгирӣ мекарданд. агар мо ҳамин дар лигаи олӣ дар майдони худ бозӣ мекардем, ман боварӣ дорам ки ҳамин командаи мо, дастаи мо аз ин ҳам дида бо пурқувваттар мешуд, бозиҳои ҷолиб нишон медод. илова бар ин, агар бозиҳо дар майдони хонагӣ мегузаштанд, имконият буд ки чиптаҳоро ба фурӯш мегузоштеду ва андаке ҳам бошад ба хазинаи даста маблағ ворид мегардид. хуб, аз ҳамон ҳайати аввалие ки ҷамъ овардед шумо то ба лигаи олӣ, ягон нафар дар Равшани Зафаробод боқӣ монда буд ё на? яъне аз ҳамон ҳайате ки шумо соли аввал ҷамъ кардед то ба лигаи олӣ ягон бозигар омад расид, ё дар давоми чанд сол ҳаят пурра тағйир ёфт? аз лигаи якум, аз лигаи дуюм Бахтиёр Зарипов фақат буд. баъд Мавлонов Азимҷон буд. 2 нафар буданд. як қиссаи аҷибе аст бо Бахтиёр Зарипов ки ин бозингар қаблан таҷрибаи футболи касбӣ бозӣ карда надошт. шумо аз куҷо ин чеҳраро пайдо кардед ва чӣ тавр ба футболи калон ӯро роҳ кушодед? Бахтиёр Зарипов мо вақте ки дар лигаи дуюм баромад мекардем, бозӣ мекардем, Бахтиёр Зарипов дар дастаи суғдиёни шаҳри Бустон бозӣ мекард. дар лигаи дуюм инчунин? бале, дар лигаи дуюм бозӣ мекард. баъд ман ӯро дидам, бозиаш ба ман писанд омад. рости баъди бозӣ ӯро даъват кардам, гуфтам ки биё ба дастаи мо биё, мо ҳам хеле ҳадаф мондагием ба лигаи якум бароем, баъд пас аз он ба лигаи олӣ бароем. ӯ ба ман ҷавоби рад надод ва гуфт ки ман ба шумо ҷавобашро мегӯям гуфт. баъд ҳамин вай таклиф маро қабул кард, омад ба дастамо аз ҳамун дуюми лига то лигаи олӣ қатъи мо бозӣ кард, баромад.
шумо назар намерасад ки корномаи Бахтиёр Зарипов ба корномаи Ҷеми Варди монанд аст. Футболбоз аллакай синсолаш ба ҷое расидааст, аммо дар ҳамон синсол рушд мекунад, ба лигаи олӣ роҳ меёбад ва онҷо аллакай бозии хуб нишон медиҳад. Чӣ тавр айни замон бозиро баҳо медиҳед, ки дар эсхата баромад карда истодааст? бозияш хуб аст, баромади хуб карда истодааст. То даври 14-ум ба иттимом расид, ба фикрам 6 гол задагӣ аст. агар Хурсандмурод одилона агар худро баҳо диҳед, бозиятон дар лигаи олӣ чӣ тавр аз нигоҳи шахсан шумо бозиро такроран тамошо мекардед? бале, тамошо мекардам. эҳсосоте буд ки дар хатти нимовиза мушкилиҳо ва заифиятҳои хело зиёд доред? бисёр эҳсос буд. чӣ тавр рӯи онҳо кор мекардед? кор мекардам. агар мо соли дуюм буам имсол ҳам агар мо дар лигаи олӣ бозӣ мекардем, бозӣ ма куллан фарқ мекард. хело ёд мегирифтам. бале. хуб, аз миёни ҳамон сармураббиёне ки шумо даъват карда будед барои кор кардан бо Равшани Зафаробод, кадом нафар нақши калонтар гузошт барои рушди даста? барои ман Раҳматулло Фузайлов. ба хотири аз лигаи якум ба лигаи олӣ баровардан? бале. ҳам инсони хуб аст, ҳам тамоми футболбозро хуб мефаҳмад, вазъияти футболбозро хуб дарк мекунад. аз ҳамин сабаб ростӣ ӯ ба ман аз ҳама беҳтарин аст. аз миёни ҳамаи футболбозоне ки дар дастаи шумо ҳунарнамоӣ мекарданд дар тамоми таърихи 6-солаи даста, кадом футболбоз аз ҳама маоши калонтарин мегирифт? маоши калонтарин Ҷаҳонгир Алиев ва Бахтиёр Зарипов. ва Бахтиёр Зарипов. буд ҳолате ки Бахтиёр Зарипов омода ба назди шумо мегуфт ки ман пешниҳодҳои беҳтар дорам, ман меравам агар маоши маро набарам? не. пешниҳодҳо зиёд буданд, не ки ягон бале, ягон маротиба ин хеле баъд сухан кардагӣ нест. вақте ки Зафаробод аз лигаи олӣ хориҷ шуд ба лигаи аввал, тасмими кӣ буд ки Бахтиёр Зарипов аз даста равад? ба мувофиқа расидед ки ӯ ба эсхата гузариш кунад ё чӣ ҳолате буд? не, ман худам гуфтам ки ту дигар бояд якум лига бозӣ накунӣ, ба лигаи олӣ бояд бозӣ кунӣ гуфтам. хуб, агар гӯем ки ҳамон мавсими ягонаи дастаи Равшани Зафарободро дар лигаи олӣ таҳлил карда бароем, ҳамон мавсим чӣ камбудиҳо дар даста буданд ки ниҳоят рохати барои мавсими навбатиро даста пайдо карда натавонист? агар ки мо таҳлили муфассал кунем, чӣ камбудиҳо буданд? чунки барои дастае ки навкор аст дар лигаи олӣ, оғози мавсим бениҳоят хуб буд. пас аз он чӣ шуд? ростӣ ҳамавақт аз лигаи якум ба лигаи олӣ баромадан команда даста аз як сатҳи футболи дигар ба сатҳи футболи дигар мегузарад. ин албатта мушкилӣ мешавад, чун бозингарои мо 90% бозингарои мо аз лигаи якум буданд. ҳама мо бозингарои таҷриба надоштем. мақсад аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки сабаби асосиш ҳамин буд, надоштани таҷриба. бале. аммо хусусан Ҷаҳонгир Алиев яке аз он футболбозоне буд ки собиқаи бениҳоят калон дошт ва ӯ барои пурқувваттар кардани даста даъват гардид ба бошгоҳи Равшани Зафаробод. боз кадом бозингаронро шумо хоҳиш доштед ки ба даста ҷалб намоед, аммо онҳо пешниҳодро рад карданд аз футболбозони номдори кишвар? мо ба ягон вай даъват кардагӣ нестем ва мо аз рӯи ҳамун шароити молиявие доштем, ҳавай нигоҳ карда футболбозонро даъват мекардем. яъне ки сметаи хароҷотии даста имкон намедод ки бозингарони хубро даъват намоед. аммо шумо худатон қайд карда будед ки мо ҳатто нақшаҳое доштем ки ҳатто то ба роҳ ёфтан ба ҷоми конфедератсияи футболи осиё мубориза барем. чӣ тавр вақте ки имкониятҳои молиявӣ васта нестанд, аммо чунин нақшаҳо даста дошт? ду-се бародарон буданд, онҳо гуфтанд ки агар шумо хуб ҳунарнамоӣ кунед, имсол агар аз лигаи олӣ хориҷ нашавед, мо аз шурӯъ аз мавсими нав ба шумо кӯмак мекунем ва ҳадаф мегузорем ба конфедератсияи футболи осиё бароем. гуфта мо ваъда карда буданд, вале афсӯс мо аз лигаи олӣ хориҷ шудем. ҳамин сабаб дигар
амон лаҳзаҳоеро ёд доред вақте ки аллакай маълум шуд ки Равшани Зафаробод тарки Лигаи Олӣ мекунад? Дар вуҷуди шумо чӣ эҳсосот буд? вақте ки Лигаи Олӣ дер интизор мо ба он расидем, аммо бо гузашти як мавсим боз дигар барои фароён ба дивизиони поёнтар. рости мо боварӣ надоштем ки дастаи мо тарки Лигаи Олӣ мекунад. барои чӣ? ҳамин аз дуюм круг дастаи мо камтар бозиаш хубтар шуд ва се нафар бозингарои хуб даъват карда будем. бозии мо хубтар шуд, вале ҳамин ду бозии охири мавсим, бозиҳои ҳалкунанда, бозиҳои ҳалкунандаро мо натавонистем чӣ кунем. аз ҳамин сабаб ҳай шудем. аз ҳама бозии хотирмон барои шумо ва аз ҳама бозии бадтарини Равшани Зафаробод дар давоми 6 сол? аз ҳама бозии хотирмони мо вақте дар лигаи якум бозӣ мекардем, охирон тур буд, бо дастаи ҳосилот бозӣ доштем. чунки бо имтиёзҳои баробар мерафтед ҳар дастаҳо. маълум буд ки онҳо ҳар як даста ба имтиёз аз лигаи- мо зиёд доштанд. агар мусовӣ мешуд, онҳо мебаромаданд ба Лигаи Олӣ. фақат шумо дар зинаҳои дуюм ва сеюм меистоед, агар хато накунам. бале. хоб мо фақат моро зарур буд ки бояд ғалаба кунед, ғалаба кунем. зеро ки Регартад аз аллакай баромада буд. бале. барои як рӯйхати дигар шумо осиб. ва аз ҳама бадтарин бозӣ ҳамин бозии бо Регард Тадаст буд дар Лигаи Олӣ. барои чӣ? 5-0 мо бохтем. барои чӣ бадтарин бозӣ даста бениҳоят заиф буд ё он ҳисобе ки ба қайд гирифта шуд бениҳоят аламовар аст, чунки бале. калон аст? ҳам ҳисоби бозӣ, ҳам бозии даста, он бозие ки мо пештар аз ин бозӣ мекардем, мо он бозии худро карда натавонистем. охирон шанси мо ҳамин буд ки дар Лигаи Олӣ монем. агар мо ҳамин бозиро ҳадди аққал чӣ мекардем, мусовӣ ҳам мекардем, ки шанс доштем дар Лигаи Олӣ мондан. фаҳмо аст. акнун ки шумо таҷрибаи бениҳоят калонро касб кардед ҳамчун роҳбари даста ва барои эҳёи даста чӣ нақшаҳо доред? чиро ислоҳ мекунед? чӣ тағйирот мекунед то ки дигар ба ҳамон ҳолате ки даста дучор гардид дигар бора дучор нагардад? ин дафъа роҳи Равшани Зафаробод дар футболи тоҷик тӯлонитар бимонад. нақшаҳо зиёдан рости ҳозир мо қариб таи 50-60 нафар ҷавонон тамрин карда истоданд. мо мураббиро аз ҷумҳурии Ӯзбекистон даъват кардагем. яъне ки даста ҷавомат дорад ё ин нақша аст? не, ҳозир тамрин карда истоданд ҷавонон. яъне ки дастаи Равшан дар он ҳаст? бале, ҳаст. ҳар рӯз 2 соат омада аз ҷумҳурии ҳамсоя мураббӣ омода дарс мегузарад ва меравад. ҳар рӯз азбаски мо дар назди сарҳад чӣ мекунем, ноҳияи Зафаробод, назди сарҳадӣ ки аст, наздик аст, омода машқ тамрин мегузаранд, ба ҷавонон меравад. ва мо тасмим гирифтем ки ҳамин бозингарои маҳаллиро тайёр намуда дастаро барпо кунем. хоб аз нав. аммо вазъи молиявиро чӣ тавр беҳтар мекунед? шумо дар баробари дар соҳаи футбол фаъолият кардан инчунин боз дар дигар соҳа низ кор мекунед, дуруст? шумо боре ҳисоб кардаед ки аз ҳисоби худтон чанд қадар маблағ сарф кардед барои даста? бале. хоб тақрибан метавонед бигӯед? не, секрет аст. биёед тахмин кунем, аз 10 миллион сомон зиёд? не, камтар. камтар. аммо агар ки маблағҳои сарпарастонро ба инобат бигирем, ба маротиб зиёд аст. бале. дил барои маблағҳои сарфшуда намесӯзад ва ё меҳр ба футбол бештар аст? рости ман меҳри зиёд дорам барои футбол. ба футбол аз даври ҷавониам агар меҳр намедоштам, он қадар заҳмат, он қадар ташвиш намекардем барои як даста сохтан, ба Лигаи Олӣ баромадан. ин ҳама меҳр нисбати футбол зиёд буданашро нишон медиҳад. яъне ки Хурсанмурод таслим нашудааст, ин танҳо хомӯшии муваққатӣ аст. Равшани Зафаробод аз мавсими навбатӣ дар Лигаи дуюм баромад хоҳад кард. шумо аз хурди футбол тамошо мекунед, футболи тоҷикро хуб медонед. шумо метавонед ба мо 11
бозингарони беҳтарини Тоҷикистонро дар тамоми таърих номбар кунед вобаста ба мавқеият. 4 дифоъгар, 3 ним муҳофизатгар ва 3 ҳамлавар. албатта аз дарвозабон шурӯъ мекунем. беҳтарин дарвозабон. дарвозабон Алишер Туйчиев. қабул. муҳофизатгарони канорӣ. Эраҷ Раҷабов. аз тарафи чап. Рост. рост. ба хотире ки дар асаи Зафаробод бозӣ кард. На, бозиш писанд буд аз даври. дар давраҳои Истиқлол воқеан хуб бозӣ кард. Хуб. аз чап. аз чап Ахтар Назаров. метавонистем Фузайловро гузорем, Раҳматуллоҳро. бале, Раҳматулло Фузайлов. гарчанд ки Фузайлов аз тарафи рост бозӣ мекард, қабул чап мегузорем. муҳофизатгарони марказӣ. марказӣ Соҳиб Самонқулов. о Соҳиб Самонқулов ва дигараш Шӯҳрат Умаров. Шӯҳрат Умаров. интихоби хуб. ним муҳофизатгарон. ним муҳофизатгарон Анвар Нурқулов, хуб. Хуршед Маҳмудов, беҳтарин. Акмал Холматов. се ним муҳофизатгаро 4 мегузорем. се хуб. ва се ҳамлавари дигар. Ҷомихон Муҳиддинов, хуб. Шӯҳрат Шамсиев, Зокир Бердиқулов. офарин. мактаби Истарафшон. бале. зери роҳбарии ки онҳо бозӣ бояд кунанд? сармураббӣ. сармураббӣ Шариф Назаров. нобиғаҳо. беҳтарин. хуб, шумо ки аллакай чанд сол аз дар футбол ҳастед, барои ҷавононе ки дар лигаи дуюм бозӣ доранд, дар лигаи ҷавонон ҳастанд, футболбозони ҳаваскор ҳастанд, ба онҳо чӣ тавсия медиҳед? ба онҳо тавсия медиҳам ки фақат дар тамринҳо, дар машқҳо бисёр меҳнат кунанд. меҳнат чанд қадар меҳнат кунӣ, ҳамон қадар хуб аст, самараи худро медиҳад. ва ҳатман фурсатро интизор шаванд, монанде ки Бахтиёр Зарипов аз кӯчаҳои шаҳри Бӯстон пайдо гардиду ин замон дар лигаи олӣ бозӣ дорад. хурсандбуро ташаккури зиёд барои як мусоҳибаи самимӣ, барои тамоми мавзӯъҳоро ки мо мехостем матраҳ кунем, ба ҳама саволҳо ҷавоб доданатон. тамошобинони азиз, хотиррасон мешавем ки қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо буд Хурсандмурод Ҷумаев, асосгузори дастаи Равшани Зафаробод, ва пас аз мусоҳиба бо ӯ мо фаҳмидем ки даста пурра пош нахӯрдааст, даста футболбозони ҷавони маҳаллиро ҷамъ меорад ва онҳо омодагӣ меоянд барои мавсими оянда ки дар лигаи дуюм дигарбора ҳунарнамоӣ кунанд ва боз ба лигаи олӣ роҳхат пайдо намоянд. мо бо шумо хайрхуш мекунем то нашрҳои дигар. Сарбаланду хонобод бошед. хайр.